Assalomu alaykum. Do'stoni aziz, masalai panjimi imkonni sinfyoz dahmi bo'sha. Mas'uliyat shakli ro'yobetki bu grafik funksiya va xatti rosti x barobar do x barobar minus 1 тире абсцисса маҳдуд аст. Якум коре ки мекунем дар ин масъала графики функсияро месозем. Биёин ба як соддатар нависем. x квадратари 6x ҷамъи 8-ро метавонем нависем x тарҳи 3 дар квадрат тарҳи 1. Вақте ки мо графикшо месозем, фаҳмон мешавад ки мо кадом шакла масъулияташро ният ёфтан дорем. А графики парабола мебошад. Мебинем ки бар 3 қадам тарафи рост ва як қадам тарафи поён. Барои ки x тарҳи 3 дар квадратаю тарҳи 1 ва дар нуқтаи 4 2 буриш дорад бо абсцисса. Графики намешон мешавад тақрибан. Хай ман онқадар дар расмкашӣ хуб нестам, лекин тақрибан парабола ҳамин хел мешавад. Нав мо бояд ки дар масофаи x минус 1 x баробари 3 да минус 1 4 да 0 x баробари минуси 2 да x баробари минуси 2 да y-мон 5 карат 5 25 24 мешавад. А x баробари минуси 1 да бошад 16, y-мон 15 мешавад. Аҷоиб як расм шуд. Хатои рост y чанд гена боша x минуси 2 мехе рафтан гирага минуси 2 минуси 1. А графики функсияи мо чӣ хел мешавад? Масалан агар омадан гира ҳамин хел омадан мегира, хай он тарафш боша рафтан мегира. Биёем ман ҳамин расмро як борига дар поён майдатар мекашам. Тақрибан ҳамин хел мешавад график. Масалан минуси 2 минуси 1 ай графики мо ин хел бигунда. Масалан хорошо, бояд ки мо ҳамин масоҳати ҳамин фигураи ҳаминҷаро биёбем. Ин масофаро чӣ хел ёфта мешавад? Ба воситаи интеграл. Интеграли чанд? Аз нуқтаи минуси 1 то 1 то минуси 2 аз функсияи ҳамин бологӣ минуси функсияе ки 0 y баробари 0, яъне ки функсияи x квадрат тарҳи 6x ҷамъи 8 тарҳи 0 хай наменависем мешавад. И баробар мешавад бар x куб тақсими 3 тарҳи 6x интегралаш чи? Яъне ки 3x квадрат ҷамъи 8x аз нуқтаи минуси 1 то минуси 2. Ва и баробаре ба минуси 1 дар куб тақсими 3 тарҳи минуси 2 дар куб тақсими 3 минуси 3 зарби минуси 1 квадрат тарҳи минуси 2 квадрат ҷамъи 8 минуси 1 минус минус ҷамъи 2. Яъне ки баробар шуд ба чанд? 8 тақсими 3 тарҳи 1 тақсими 3 7 тақсими 3 инаш 7 тақсими 3 тарҳи инаш
ду карду чор, чор яктарҳи чор минус се карци ну. Ҷамъи ну, ҷамъи ҳашт. Яъне ки 8 9 17. 17 ҷамъи 7 тақсими 3. 3 кард 7. 3 кард 17 51 58 тақсими 3. Хеле умедворам ки ман ягон ҷода хато накардам. Хулоса ҷавоб ҳамин мешавад. Агар он хатогӣ бошад дар комментария нависед. Зинда бошед дӯстони азиз.